Салому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки дар канал подписаться нестем, подписаться кунед, лайк монед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. Ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ, рақамҳои мо дар экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай, фақат бо маълумоти пурра. Дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки умедворо ҳастем, ки дастгирӣ мекунед, навора поделиться мекунед. Рафтем, навора тамошо мекунем. Хеле хонаҳои арзон мебошанд, дӯстони азиз. Инак, дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Мавҷ, чойхона. Се хонага квартира қарор дорад дар дуюм этаж ва 72 метр квадрат мебошад. Квадраташ хело калон мебошад ва фурӯхта мешавад бо нархи 200 ҳазор сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. Об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. Ва хона ҳам чӣ гунае ки мебинед дар суратҳо, айни ҳол суратҳо кӯҳна мебошанд ва суратҳои наваш дар охири навор мешавад. Хеле хона ремонти хубам дорад, фақат даромада зиндагиам мекунед. Маълумоти бештараша аз соҳиби хона метавонед ки дастгирӣ кунед. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба дастгирии некатон. Рафтем, навора тамошо мекунем, дӯстони азизам. Инак, дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Фирдавсӣ, тарафи Гипрозем, аз бозори Деҳқонбозор 400 метр тарафи ҳавлиҳо мебошад хона. Ва духонага квартира қарор дорад дар дуюм этаж, 40 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 160 ҳазор сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. Об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% мебошад ва ремонти хубам под обои карда дар дастон метиҳанд. Хона алишам мешавад бо мошин. Маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. Аз номи канал гап зада, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Зинда бошед, дӯстони азиз. Инак, дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Жилмассив, дар якум кӯча, Қаратегинский, 6 сотиқ замин, ду дар хона. Фурӯхта мешавад бо нархи 155 ҳазор сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. Об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. Ремонти миёна дорад хона, фақат даромада зиндагӣ мекунанд. Харидори аниқ бошад, рақамҳош дар рӯи экран мешаванд, занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Инак, дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ, чӣ гунае ки шумо хоҳиш кардем, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, Гранзавод, 2 сотиқ замин, се дар хона, кухни, баня дар дохили хона мебошад. Хона чӣ гунае ки мебинед, айни ҳоло коробка мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 160 ҳазор сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. Об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. Харидори аниқ бошад, рақамҳошона мо дар рӯи экран мемонем, занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоаллоҳ ки арзон мекунанд. Дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. Рафтем, навора тамошо мекунем. Инак, дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, духонага квартира қарор дорад дар 11-ум этаж, 55 метр квадрат мебошад. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 170 ҳазор сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. Об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. Хона айни ҳоло коробка мебошад. Чӣ гунае ки мебинед дар сурат, ҳамин ҳол хона айни ҳол ҳамита ҳаст, яъне коробка мебошад. Дӯстони азиз, харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд, занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Дӯстони азиз, зиндаву саломат бошанд. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми мову шумо бошад. Паноҳтон ба Худо. Раҳмати калон ба дастгирии некатон. Салому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки дар канал подписаться нестем, подписаться кунед, лайк монед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. Ва заҳмат набошад, дӯстони азиз, навора поделиться мекардем, беҳад миннатдор мешудем. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед. Реклама мекунем, рекламаш бесумай, фақат бо маълумоти пурра, дӯстони азиз, равон кунед. Рафтем, навора тамошо мекунем. Инак, дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Сино, Зарафшон. Духонага квартира дар 11-ум этаж қарор дорад, 55 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 170 ҳазор сомонӣ, бо савдош мекунанд ва об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. Хона айни ҳоло коробка мебошад. Чӣ хеле ки мебинед, ҳамин намуд ҳаст айни ҳол. Харидор аниқ бошад, рақамҳошонро дар рӯи экран мемонем, занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам, дӯстони азиз. Инак, дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе, кӯчаи Сино, 6 сотиқ замин, ду хонаи барак дорад, бо ремонт мебошад ва боз седархона бо верандаш нопурра сохтагӣ, чӣ хеле ки дар суратҳо мебинед, дӯстони азиз. Ва фурӯхта мешавад бо нархи хеле арзон, 115 ҳазор сомонӣ, боз арзонам мекунанд. Ва свет, ҳуҷҷат дорад, обаш дар кӯча мебошад, дар пеши хона, гирди ҳавлин маҳкам мебошад, дарвоза ҳам дорад ва боз хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. Харидори аниқ бошад, рақамҳошонро дар рӯи экран мемонем, занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Инак, дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 6 сотиқ замин, ду дархона, об надорад, свет, ҳуҷҷат дорад, кухни, душ дорад. Фурӯхта мешавад бо нархи 240 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад. Гирди ҳавлин маҳкам мебошад бо семенблок. Дӯстони азиз, харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран ҳастанд, занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Раҳмати калон, дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. Инак, дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳоти Тогул, шаҳраки Ориён, 5 сотиқ замин, се дархона бо верандаш, подвал, баня, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона, навис дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 260 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад. Об, свет, ҳуҷҷат ҳам дорад. Хона алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. Ремонти хона замонавӣ мебошад. Харидори аниқ бошад, рақамҳоша дар рӯи экран мемонем, занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Рақамҳошон WhatsApp, имо доранд. Аз номи канал гап занед, дӯстони азиз, ба шумо арзон мекунанд. Саломат бошед, зиндаву саломат бошед. Худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мову шумо бошад. Раҳмати калон ба дастгирии некатон, дӯстони азиз. Салому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем, дӯстони азиз, касоне ки дар канал подписаться нестем, подписаться кунед, лайка бобогира бизанед, дӯстони азиз, ва навора поделиться кунед. Дӯстони азиз, ташаккури зиёд. Рафтем, навора тамошо мекунем. Касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед. Реклама мекунем, рекламаш бесумай, фақат илтимос, дӯстони азиз, бо маълумоти пурра рӯй кунед. Инак, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар центри Рӯдакӣ, Ленинский район, дар бари қасри фарҳанг, дар назди бозори Сафина, рӯбарӯи таксиҳо ва маршруткаҳо як хонага квартира қарор дорад дар нӯҳум этаж, 49 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 147 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад. Об, свет ҳамаша 100%, ҳуҷҷатҳоша карда дар дастон метиҳанд. Хона сохтумонаш рафтааст, чӣ гуна ки дар сурат мебинед, ҳамин намуд ҳаста хона. Яъне коробка мебошад. Дӯстони азиз, доми 10 этажа мешавад. Харидор аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. Занг зада, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем. Дӯстони азиз, рафтем, наворро тамошо мекунем. Дар навор хеле хонаҳои арзон мебошанд, дӯстони азиз. Инак, дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди бозори Балх. Як хонага квартира дар шашум этаж қарор дорад, 43 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 185 ҳазор сомонӣ, бо савдо мекунанд. Дӯстони азиз, хона айни ҳоло коробка мебошад. Об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. Харидори аниқ бошед, рақамош дар рӯи экран мешаванд. Занг зада, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва заҳмат набошад, дӯстони азиз, навора поделиться мекунед. Инак, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Борбад, нуҳум микрорайон, рӯ ба рӯи бозори Сомониён, назди мактаб ва беморхона. Як хонага квартира қарор дорад дар дуюм этаж, 40 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи хело арзон, 157 ҳазор сомонӣ бо савдо мекунанд. Дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад, дорад ва хона ремонти фасонам дорад. Фақат даромада зиндагӣ мекунед. Харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. Занг зада, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед, аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Дӯстони азиз, ташаккури зиёд барои дастгиритон. Дӯстони азиз, зинда бошед. Рафтем, навора тамошо мекунем. Инак, дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 46-ум микрорайон. Як хонага квартира дар 11-ум этаж қарор дорад, 32 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 165 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад. Дом сохтумонаш рафтааст, доми 17 этажа мебошад. Сохтумонаш айни ҳол дар ҳафтум этаж мебошад. Дӯстони азиз, харидор бошед, рақамош дар рӯи экран мешаванд. Занг зада, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Чӣ гуна ки дар суратҳо мебинед, дом ҳамин ҳолат дорад, сохтумон рафтааст. Аз номи канал гап зада, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. Худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо шумо бошанд. Раҳмати калом ба дастгирии некатон. Ташаккур, дӯстони азиз. Паноҳтон ба Худо.